Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон хуб ҳастед? Иншоаллоҳ ҳама тарафа назин. Хай. Имрӯз мо тасмим гирифтем дар масҷидҳое ки бачаҳо шаби қадр мешинанд, шабҳои 21, 23, 25, 27, 29 хостем ки якам тарак ӯ чизере ки барои худмон, барои фарзандаи худмон мехарем, яъне меваи пеши бозор харида барои балдаро ҳам равон кунем дар масҷидҳо. ина уже балдаро бор кардестанд, хизмат кардестанд. дар ҳаққи бачаҳо дуо кунем. Бачаҳои ҳамин бозорам хизмат кардестанд, дар мошин бор доранд бананҳоро. ҳай дӯстои азиз, як мошина бор кардем. Алҳамдулиллаҳ. То таи қиртакша пур шид. Дигар набур. Бози насиб боша, мошин дигимонам бор мекунем. Ин мошини мо рафт. Мошини дигаримон медроя, ишдам бор мекунем, баъд халос. дар ҳаққи ин бачаҳо дуо кунем, бародаро хизмат кардестанд, бачаҳоям бозоранд. аллоҳ баракатшон бутя. бечоро арба мекашанд ҳамиҷо. дидам ки мо ҳами коро қати ёрдам кардесиян. аллоҳ баракатшон бутя. апелсинои бамазаи иншааллоҳ бачаҳо мехӯранд, роҳат мекунанд. барои бачаҳое ки шаби қадр мешинанд, махсус барои ин бачаҳои шаби қадр мешитагиай. Баъд баъзеҳо мегӯянд ки шумо барои чӣ дар Тоҷикистон кӯмак намекунед, фақат дар Россия. Бародарои азиз, шумо мумкин 20 ё 30% корои моро мебинед. мо ҳамаи кормон дар интернет, дар ютуб намемонем. ин минаҳо Тоҷикистон дар коро мекардагимона шумо вообще намебинед. барои хотир мо да мехоҳед шояд намебинед, ҳамин хотир фикр мекунед ки мо дар оҷа намекунем. лекин дӯстои азиз, ӯ коре ки дар Тоҷикистон мешава мегзара, озибо ина ё ҳичиян. барои ҳамин хотир як калима қати фаҳмонам ки мақсад ина ё ҳичиян. ӯ коре ки дар Тоҷикистон мекунем. барои ҳамин бародаро ҳар гапҳои бад нагем. битонед набарод ягон дастгирӣ кунем ки ҳамин коро бисёртар бишава аз тарафи бачаҳо. агар ки дастон намебиёяд, хубиш зарар нарасонед. боқии худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. шабҳои кам мондаи рамазонда кори хайр кунем. шуморам дар дигар областҳо, дар Питеру, Екатеринбургу, Сочи, дар тамоми ҷоҳо тоҷикҳо ҳастанд, дар тамоми ҷоҳо дасти кӯмаки худтонро бирасонем. ва мо барои модарҳоро ки дар ӯ видеои пешананди дидем 100 нафар да кӯмак кардем. муроҷиатҳо бисёри баъд чи тасмим гирифтем ки бо 100 модари дигарро кӯмак кунем, чунки спискаи мо рад шуд 100 модар буд, 200 нафар муроҷиат карданд. ин қадар модарои бешавҳар дар Россия бисёр беёд. субҳаналлоҳ. ин қадар модаро қати кӯдакошон саргардон, фақат Москва-Московский област, акоай областҳо ҳамин қа муроҷиатҳо бисёри баъд шуд ки бюджетам тамом мешавад ва як аз ду кас намешавад корро карда. барои ин хотир бародаро кӯмак кунем модарора, кӯмак кунем муҳтоҷора, савоб мегирем. аллоҳ баракатонро зиёд мекунад иншоаллоҳ. боқӣ хай вақти зиёди шуморо намегирем. аллоҳ нигаҳбонтон боша. мо мерем корҳоро дар масҷид тақсим мекунем ва айфои зиндагимо мешинем. бо аллоҳ нигаҳбонтон. дӯстои азиз, хеле ки мебинем қариб 10 яшик себи хеле гирифтем. бо наи себо гирифтем 6 яшике дигар. бананас, як хела ак банана гирифтем. апелсин гирифтем. 20 коробка апелсина. баъд мандарин гирифтем. барои бачаҳоро ки масҷид аз шаб то саҳара нишаста шаби қадр мехонанд. шабҳои 21, 23, 25, 27, 29. то ин ки беҳтаринша гирифтем. бинем ки ҳар чизе ки ба бародар ба худат мехоҳӣ мегам, ба бародарат ҳамира бихоҳ. барои ҳамин хотир пеши бозор ахш кардем барои бачаҳо 2 намуд себ
банан, апельсини ширин ва мандарин, апельсин гирифтем. Ҳардушам пеши пеша гирифтем иншаллоҳ. Хай, минам хали коро. За мошино бор карда равоншон мекунем насиб боша.